ба канали Сайф Про обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед. суруди навбатӣ ба хотири бародари азизам Яқубҷон. манам маҷнун гадои кӯи Лайло, хиромон меравам ба сӯи Лайло. гузоред лахти ҷон бар каф азизон, фидо созам фидои рӯи Лайло. манам маҷнун гадои кӯи Лайло, хиромон меравам ба сӯи Лайло. ба канали Сайф Про обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед.